тамошобинони азиз, навори навбатии мо аз Корвон, тарафи Тилобозор, ҳафтум дарвоза, чорум рядай. Ана мехе без рукавкои курткагӣ 240 сомонӣ то размери 54 дора. Ино бори Бишкекан, дарозаки хушрӯ. Дари боло бошад, амхе дита халатай. И халатой 160 сомон то размери 54-56 ҳастай. Маламерка янеким дӯстони азиз. Бинед, ози аз наздиктарак бо нишон метам. Ина марҳамат, дар остиношам хе полоскаи нигина дорай. Пешаш бошам хе евро стили фасон. Нархаш 160 сомонӣ. Агар дар кор бошад, нависед, доставка мекунем. Инчунин дар ҷа дита киртаи як намуд киртау ду ранг дора. 150 сомон и то размери 52 ҳаст, неким барои мисол и бисёртар барои занҳои ҳомила беҳад хушрӯвай. Материалаш трикотажай, мисол трикотажи ғафсакай мешава пӯшида дар ҳоли ҳозир. Хулосира бинед ранги хушрӯвак. Агар хоҳед нависед, доставка мешава. Иҷада киртоҳо распродажа шудай. Ино размер мондагӣ нест. Киртоҳои 300 сомона 200 сомонӣ шудай распродажа. Вале размер мондагӣ нест. Размерҳои майда мондагианд. Ина марҳамат. Ҳозир бо ваям нишон метам. Ҳиҷоба нишон метам. Ҳиҷобош 250 сомонӣ. Чӣ тавре ки мебинед 300 буданд, ҳатто 350 буданд баъзеош. Ҳозир бошад 200-250 фурӯхта истоданд. Бо биёед аз ин дукон ҳозир ман видеои калон кардагим, видеои зиёд. Мумкин ки 1 соат пас, 2 соат пас видеои дигаршам бироя. Марҳамат, ӯ видеорам интизор гардед, тамошо кунед. Боварӣ дорум писандтон мегардад. Мондани лайкро низ фаромӯш накунед. Хайр.